Ниҳояти номардӣ ин аст, ки бо духтаре ваъдаи издивоҷ мекунӣ ва баъд аз оне ки ба ту бовар карда дил мебандад, ӯро тарк карда, қалбашро мешиканӣ. Ин барои духтар хеле сахт аст. Мутаассифона, ҳастанд ба ном ҷавонмардоне, ки бо духтарони даруни хона, ки хеле бо шарму ҳаё ва бо иффату покдоман ҳастанд, робитаҳои номашрӯъ мекунанд, аз паси онҳо хеле медаванд ва коре карда онҳоро ба доми худ меандозанд. Бадбахтии онҳоро бубинед, ки дар маҳалла агар як духтари бо ҳаёву бо имон бошад, коре карда ҳамон духтарро фосид мекунанд. Бо эҳсосоти онҳо бозӣ карда, ваъдаи издивоҷ мекунанд, онҳоро ба хилватгоҳ мекашанд ва бо онҳо ҳар кори баду нораворо анҷом медиҳанд ва баъд аз он ба дӯстону рафиқонашон мегӯянд, ки фалон духтар арӯси ман аст ва ман бо ӯ дар фалон ҷо чунину чунон кардам. Бо онҳо расм гирифта, дар саҳифаҳои худ мегузоранд ва ба дӯстону наздиконашон мефиристанд ва ҳамин тавр обрӯи духтар ва хонадони ӯро мерезанд. Онҳо чунон пасту фурӯмоя ҳастанд, ки вақте хостаашонро гирифтанд ва номуси духтарро лаккадор карданд, ӯро тарк карда, аз паси духтари дигаре мешаванд. Ва духтар ҳам, ки баъд аз ин ки ба чунин корҳои ҳаром одат мекунад, даст ба дасти мардони булҳавас мешавад ва баъдан ҳам номашро мегузоранд фоҳиша. Ба чунин номардҳо гуфтанӣ ҳастам, ки аз Аллоҳи муқтадир битарсед ва бо эҳсосоту обрӯи духтарони мусалмон бозӣ накунед. Беш аз ин дар рӯи замин фасодиро паҳн накунед. Пеш аз он ки бо духтару хоҳари шумо чунин рафтор шавад, аз ин гуноҳи бузург тавба карда, ба сӯи Аллоҳ бозгардед. Фаромӯш накунед, ки Аллоҳи мутаол ҳеҷ касеро беҷазо намемонад. Пок аст Худое, ки муҳлат медиҳад, вале беҷазо намемонад. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.